ассалому алайкум янагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи ахборо манзури шумо мегардонем. 3 апрел дар қасри миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Татаристони Федератсияи Русия Рустам Миннихановро ба ҳузур пазируфтанд. Дар вохӯри вазъи кунунӣ ва дурнамои муносибатҳои Тоҷикистону Татаристон баррасӣ гардид. Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз афзалиятҳои ҳамкорӣ дар сатҳи минтақаҳои Тоҷикистону Русия ёдовар шуда, бо қаноатмандӣ иброз доштанд ки робитаҳо бо ҷумҳурии Татаристон ба марҳилаи фаъол ворид мегардад. ҳамкорӣ дар соҳаҳои саноат, энергетика, мошинсозӣ, логистикаву нақлиёт, сохтмон ва кишоварзӣ аз самтҳои ояндадори муносибатҳо номида шуд. имконияти ташкили корхонаҳои муштарак оид ба коркарди ашёи хом то ба маҳсулоти тайёр, аз ҷумла ришта аз абрешим ва пашм, навъҳои гуногуни мато, либоси махсуси корӣ ва мебел муҳокима шуд. дар ин робита таъкид гардид ки ҳарду ҷониб ба таҳкими ҳамкорӣ барои таъсиси корхонаҳои насоҷӣ манфиат доранд. дурнамои ҳамкорӣ дар бахши дорусозӣ ва ба роҳ мондани истеҳсоли якҷояи маҳсулоти тиббӣ низ таъкид гардид. густариши робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ ва сайёҳӣ ҳам аз мавзӯъҳои муҳими мулоқот буд. афзун намудани шумораи квотаҳои таҳсилотӣ барои шаҳрвандони Тоҷикистон зарур шумурда шуд. ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷӯҳ табодули афкор сурат гирифт. раиси ҷумҳурии Татаристони Федератсияи Русия Рустам Минниханов пас аз мулоқот бо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешаҳояшро ба намояндагони васоити ахбори умма чунин баён намуд. Состоялся очень теплая встреча с уважаемым президентом Республики Таджикистан Эмомали Шариповичем. Обсудили вопросы в рамках российско-таджикских отношений. Как вы знаете, господин президент посетил Российскую Федерацию, провел большие переговоры. И, конечно, в рамках отношений наших лидеров, наших государств, субъекты, вот Республика Татарстан тоже активно будет развивать отношения в том числе не только с руководством, но и с субъектами. У нас намечен визит один из субъектов, где мы проведем презентацию нашей республики, посетим ряд предприятий. И я считаю, что это прекрасная возможность для расширения наших контактов. И, конечно же, я не могу не отметить, что в прошлом году уважаемый президент Таджикистана имел возможность посетить нас 2 раза. Это было в рамках игр будущего, ну и, конечно, саммит БРИКС, который прошел в Казани. Мы были безмерно рады принимать такого уважаемого гостя. Ну и в целом наши отношения идут не только в сферах торгово-экономических, а вот серьезный блок культурный, серьезный блок образовательный. Более 900 студентов из Таджикистана учатся в вузах республики. Очень серьезная поддержка экономики Татарстана – это лица из Таджикистана, которые работают на наших предприятиях. И, конечно же, мы благодарны Национальному объединению таджиков Республики Татарстан за ту активную позицию, которую занимает это объединение. Мы целиком полностью поддерживаем, оказываем содействие и проводим много совместных мероприятий. 3 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар ҳамоиши сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ Иттиҳоди Аврупо ба шаҳри Самарқанди ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчуни президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва оид ба масъалаҳои иқтисодӣ, вазири рушди иқтисод ва савдо, раиси кумитаи ҳифзи муҳити зист ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ менамоянд.
бинандагони гиромӣ бо дигар хабару гузоришҳо ҳамкорони мо шуморо дар нашрҳои баъдӣ ошно месозанд. Бо телевизиони Тоҷикистон бошед.